ман бисёр шунидам ки одамон мегӯянд давраҳои ҷавоният давраҳои зеботарини ҳаётат ҳастанд ва ту бояд аз ин солҳо ҳаловат барӣ то вақте ки имкон дорӣ. ин давраи ҳаёт аксар вақт ҳамчун давраи ҳаяҷонӣ озодӣ ва сайругашт тасвир карда мешавад, вале инчунин метавонад вақти нофаҳмоиҳо номуайяниҳо ва изтироб бошад. ман тақрибан 20 сол доштам ва ҳеҷ гоҳ ин қадар ҳис намекардам ки худро гум кардам. ман намедонистам ки бо ҳаёти худ чӣ кор кунам ва ҳама чиз аз ҳад зиёд ба назар мерасид. сабабҳо зиёд буданд ки ин рӯй медод. аввал ин ки ин замони дигаргуниҳои ҷиддӣ буд, ба мисли мактаби миёнаро тамом кардан, тарки ватану модар ва аз дунболи орзуҳо рафтан ба кишвари дигар. ба мисли ман зиёд ҳастанд ин гуна ҷавонон ва хулоса ин ки вақте аст ки ту дигар кӯдак нестӣ ва бояд ки мисли калонҳо зиндагии мустақилонаро оғоз кунӣ. дар ин вақт мо бисёр масъулиятҳоро ба дӯш мегирем ва чӣ гуна шахсият будани худро мехоҳем ки донем. саволҳои зиёде низ бар сарамон меояд, ба мисли кӣ ҳастем мо, мақсади мо дар ин дунё дар чист, ҳавасҳои мо чистанд ва чӣ моро хушбахт мекунад. интизориҳо аз ҷомеаву волидайну инсонҳои гирду атроф баланд аст. қарорҳое ки дар ин давра қабул мешаванд оқибатҳои дарозмуддат дошта метавонанд, ҳам манфӣ ва ҳам мусбат. хуб, барои интихоби дурустро кардан фишорҳо зиёд аст. албатта ки як хел одамон хушбахтанд ки ҳавасу ҳадафу корномаи худро барвақт пайдо мекунанд, чизе ки онҳоро ҳар субҳ ба ҳаяҷон меорад ва ҳаловат мебаранд аз кори кардаашон ва ҳар рӯз ба мақсади худ кор мекунанд. аммо барои дигарон ба мисли ман ин он қадар осон набуд. имкониятҳо дар ҳақиқат ки зиёданд. бисёр аз чизҳое буданд ки ман метавонистам аз онҳо корнома созам, вале ҳамон як чизеро ки ман мехостам то ҳол наёфта будам. Lewandowski. A ty? Zieliński. Ja? Rizowski. Nice one, nice. Thank you. мушкили дигар дар замони мо ин албатта ки шабакаҳои иҷтимоӣ ҳастанд, инстаграму фейсбуку тикток. ва вақте ки ту дар онҳо варақ мезанӣ ё ин ки сайру гашт мекунӣ, мебинӣ ки одамон маблағҳои афсонавие доранд ва сафарҳо мекунанд ба дигар давлатҳои сайёраву аз зиндагиашон ҳаловат мебаранд ва чунон намоён мешавад ки онҳо аллакай ҳама чизро дар ҳаёт ёфтаанд. ту худро бо онҳо муқоиса карданро оғоз мекунӣ ва ин ҳамаро бадтар мекунад. ту ҳис мекунӣ ки ту касе нестӣ дар ҳаёт. ман фаҳмидам ки анҷом додани коре душвор шудааст ин вақтҳо. дар ин замоне ки мо зиндагӣ мекунем, технология, шабакаҳои иҷтимоӣ, интернет туро маҷбур месозанд ки кореро накунӣ ва осон аст дар рӯи ҷойгаҳ нишаставу зиндагии дигаронро тамошо кардаву коре ҳам барои фардои худ накунӣ. бале, биё дур намеравем. ҳатто барои ан ҳамин видео чизе ки ман медонистам ки аз анҷом додани он ҳаловат мебарам, вале танбалӣ бузургтарин душмани ман буд. 3 моҳ аз ҳаёти ман сипарӣ гашт то ки сценарии ан ҳамин наворро навиштанашро ман оғоз кунам, дар ҳоле ки ман дар 3 соат ин сценариро тамом кардам. дар сари ман он чунон вонамуд мешуд ки ман китобе нависта истодам, аммо дар асл ин он қадар кори бузурге ҳам набуд ки ман фикр мекардам. омили дигари мусоидаткунанда ин ҳисси ҷудошавӣ аст ки бисёре аз мо эҳсос мекунем. дар ин сину сол одамон бисёри вақт аз дӯстону оилаашон дур мешаванд то ки аз дунболи донишгоҳу орзуҳову корномаашон шаванд. шумо метавонед худро аз решаҳои худ ҷудо ҳис кунед ва барои пайдо кардани ҳисси мансубият дар муҳити нав душворӣ мекашед. одамони бисёре аз ҳаёти мо мераванду меоянд. муносибатҳои муваққатӣ бисёр ҳастанд. он гуна ба назар мерасад ки дӯстони наздики шумо бегона шудаанд. як хел вақтҳо танҳоӣ ба назар мерасад. рӯзе зиндагии афсонавӣ дорӣ ва рӯзе аз ҷойгаҳ намехоҳӣ хестан. аммо хавотир нашав, ҳамааш хуб мешавад. ё ҳадди аққал ман умедворам. аз хотир набарор. ин муҳим аст ки эҳсоси муваққатии гумшударо қабул кард ва аз он чизе омӯхт. дар давраҳои ҷавоният ту бояд ки худро кобиву омӯзӣ. ба худ каме вақт диҳӣ то ки дигар вариантҳоро низ
кашф кунӣ ва ҳамон ҳунару касберо ёбӣ ки арзандаи меҳнату ҳаракату дунбол кардан бошад. дигар имконияту таҷрибаҳоро низ коб. шояд ки ин омӯхтани ҳунари нав ва ё ин ки имтиҳон кардани шавқҳои дигар ва ё ин ки шиносоии одамони нав ва ё ин ки саёҳат кардан бошад. хориҷи осноб биёӣ. бо ҳар як таҷриба ту дар бораи худат бисёр меомӯзӣ ва як мақсади аниқу дақиқе пайдо хоҳӣ кард. агар ту танбал бошӣ, мисле ки ман будам, як бор тасаввур кун ки чизеро оғоз кунӣ ва ҳар рӯз новбата аз вазъияти зиндагӣ дар болааш барои муддати хеле ҳам дароз кор кунӣ ва ман бовар дорам ки натиҷаи афсонавие хоҳӣ гирифт. албатта ки ин ҳам замоне аст ки ту метавонӣ рискҳои бузургеро гирӣ, чунки ту чизеро барои гум кардан ва аз даст додан надорӣ. айни замон ку ту ҷавон ҳастӣ, не? биёед дар бораи муносибатҳо гап занем. одамон ба зиндагии мо меоянду аз зиндагии мо мераванд, чунки онҳо низ ҳикояи худро доранд барои навистан. албатта ки бо мушкилиҳову заҳматҳо ба мисли ту. вале ман бовар дорам ки ҳама чиз сабабе дорад. ҳар як шахсе ки аз ту тамосро гум мекунад, ҷоеро мекушояд барои дигар шахс. ҳамаи таҷрибаҳо ба ман ёрӣ дод ки худро бисёртар фаҳмам, то ки қарорҳои дурустро қабул кунам барои фардои беҳтарин. ҳақиқат ин аст ки ҳеҷ касе ҳама чизро наёфтааст. новас аз ин мисол мо дар баробари рафтанамон меомӯзем. ҳара ки мо ҷадвали гуногун дорем ки бояд тағйир кунем. хулас муқоиса кардани худ бо дигарон маъное надорад. мо танҳо шахсиятҳои гуногуни гумшудае ҳастем ки мехоҳем ҳар рӯзи ҳаёти худро ба қадри имкон гуворо созем. чандин дилҳо шикаста мешаванд ва чандин касҳо аз даст дода мешаванд ва инро мо мегӯем ҳаёт. албатта ки мо наметавонем аз замонҳои душвор каноргирӣ кунем, вале поёни шаби сиёҳ ҳамавақт сафед аст. ҳамаи интизориҳоятро тарк кун ва дар айни замону рӯзбарӯз зиндагӣ кун. вау! ташаккури зиёд ки ин наворро то охир тамошо кардед, чунки на ҳар кас вақт дораду хоҳиш дорад ки ин наворҳоро тамошо кунад, наворҳое ки ман эҷод мекунам ва кадоме ки мехоҳад ки курсҳои манро вобаста ба IT он ки технологияи иттилоотӣ тамошо кунад, комилан ройгон. мо канали нав сохтем ки ном дорад IT омӯз ва шиёри мо ин аст ки IT-ро бо забони модарӣ комилан ройгон омӯз ва бале, умедворам ки эҷодкориҳои ман ба шумо писанд омад ва ба ҳама рӯзи хуб.